ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. хеле шод ҳастам ки вақти қимати худро дариғ надошта ин лаҳзаҳо шумо бо мо ҳастед ва видеои навбатии моро тамошо карда истодаед. дӯстони азиз, дар имрӯзаи видео якчанд наворҳои хуб пешниҳоди шумо мегардад. марҳамат, тамошо кунед. дар навори аввали мо шумо мебинед анамин намуд ламиражои аднатоннира и якум сортошайд беҳад тозаи хушрӯвай патуш блеск метия возчам анам хе хушрӯ тоза. агар инора гире дӯстони азиз барои оптум ёра мо агар шумо оптум гиред 80 сомонӣ метием. агар дона да гиред бо гап мезанем, мисол дона 10 сом 15-20 сом ам хе фарқ мекуна. марҳамат, анами рақамҳое ки дар рӯи экран дида истодаед ватсап, дар ватсап нависед. ман албатта бо шумо боз гап мезанам ва мефаҳмонам ки кадомаш чанд пул аст ҳангоми дона харидан. иҷада бинед дигар хел рангошам ҳаст, ба дигар хел ламиражоям ҳастай. ламиражои гулдор, нигиндору гулдорош бошад дӯстони азиз. нархошон аз 100 сомон сар мешава то 120 сомон 130 сомона нархошон. блеск доран, ҳам нигин доран, ҳам блеск доран гулчаҳошон. бинед ламиражои тигриам ҳастай. дар видеои пешина ман мисол ламиражои дигар хелам нишон дода будам, арзонтаршам нишон дода будам. аин намудош боша бо блескатиай хушрӯтаракошан. марҳамат, тамошо кунед. агар ба шумо писанд бошад нависед. ана ин намудош ваяй сангаш заводской, вале санги тоза нестай. и санго вай намешава, кам сиё мешаванд ростӣ, вале намекананд. ай тарафш боша сангошон тозаи хушрӯвай. ина гулои ламираш ҳам блеск дора, гуло ҳам бо нигини сваровски задагиай. 3 метрш сар мешавад дӯстони азиз, аз 100 сомон то 120-130 сомона. иҷада хостам ба шумо анамин намуд комбахтора нишон тиём. комбахто рости нархошон нархҳои оптуму донаш гуногун ҳастанд. мисол дона да 250 сомон, 220 сомон, 230 сомон ҳар хелаяй. вақте оптум мегиред шояд ки 180 ам шумо да тиян инора. бо ина ма рости нархш қадар ёдам нест. ира аниқ мекунам. агар шумо харидор бошед рафта бо як бори дига аз наздик мепурсам аз худи фурӯшанда, баъд ба шумо хабар метиҳам. иҷада бо анам хел комбахтои хушрӯ ҳастай. нархошон 250-300 бо ҳаст 200 сомонааш ҳастай. комбахто сор доранд. мисол баъзе комбахтое ҳаст ки итальянски аз 1000 сомон болоянд. ино бошад амин нормальни нархаш 250-300 ам хелай. касе ки оптум мегира бо ма рафта мепурсам бо нархи арзон ба шумо пешниҳод мекунам. як чизи дигар ки агар шумо хоҳед худтон мустақилона омада харидорӣ кунед, шахсоне ки дар Тоҷикистон ҳастед, марҳамат, ин тарафи Корвон Сити, таги навесо, дуюм риадаян, ҳамаям чизое ки ба навор гирифтагим. анаи паплини вая вишивка задагӣ сиёҳ хостам ба шумо нишон тиҳам. нархаш 200 сомон ай дӯстони азиз. тоза, сифати беҳад хуб, вишивкаошам хушрӯ. ия манаму комбахтое ки нав нишон додам дӯстони азиз. 200-220 ам хеле ай нархошон. анаму комбахто бисёр рангои хушрӯ. баъд гулошам гулои ваяй обычный чӣ хеле мегӯянд, гулои камёфт. ин нигиндорай, баъд бенигиношам ҳастай. агар хоҳед метавонед омада аз бенигинош харидорӣ кунед. чизи дигаре ки ман мехоҳам пешниҳод кунам дӯстони азиз, анами куртаҳои духта ҳастай. бисёриҳо мепурсанд барои Федератсияи Русия ки ба мо куртаҳои духтаи паплина пешниҳод кунед. марҳамат, куртаҳои тоҷикӣ духтагӣ ҳамроҳи почаҳошон. нархҳои куртаҳо сар мешава аз 50 сомон. мисол размерҳои майдаш ҳастай. остин калтош 50 сомон боло то 150-200 ам хелай нархош. баъд бо комбахтош ҳаст. тамошо кунед, бинед. 200 сомона мумкин ки комбахтш боша.
вале паплиношон ами хеле гуфтум аз 50 сомон сар мешавад то 150 сомона. И вобаста ба духтшай. Ино боша бинед остиношон калта реглан духтагия и барои размерҳои майда. Ба ҳастан ами хел остин дарозо. Ана инамуд балшмерко ҳастай дӯстони азиз, остин дароз хчон барошонам кушоти хушрӯ. Агар хоҳед марҳамат 80 сум, 75 сум, 65 сум ҳам хеле нархошон. баъд касе ки агар харидор боша нависед, бо ма рафта аниқ мекунам. касе ки мехоҳа барои фурӯш ё ин ки барои шахсан барои худшон ба ман нависед. ана 100 сомоно ҳастай, 120 сомоно ҳастай. балшмеркоошу духтои хушрӯвуш мисол 120 сомон ам хеле нархошон, 100 сомон. або ҳастай ки мисол як бара духтагиян ва ё бо арзонтарай 50-60 сомонай. иҷада комбахто ҳастай. комбахтошон аз 180, 200, баъд бо ҳастай 150 ҳам хеле нархошон. комбахтои остин калта хамиллион доранд. хамиллионам ҳам хеле нархаш 200, 250. куртаи духтагӣ ишам ам хе 200, 250. и вобаста ба инами духтуш нархош фарқ дора. баъд ба сифати материал ози доин камтаракай паплинои оддӣ кати духтагиян бисёрша. вале агар шумо заказ кунед ма мепурсам, агар дошта бошанд доинша дарёфт мекунаму пешниҳодтон мегардонам. иҷада ҳаст бо поповзадагӣ куртоҳо. анаи комбахтай дӯстони азиз, комбахти хушрӯ 180 сомон. ино некем дӯстони азиз аз як курта чанд тана доранд. мисол камай, шояд ки вақте шумо заказ мекунед мо рафтем и чиза аллакай намеёвем ва дар навбати ин ма ба шумо бо дигар чиза пешниҳод мекунам, мисол сурати дигароша. иҷада инчунин ҳаст ламираж, куртои духтагӣ ламираж, ламиражо 150, 170, 100 нархошон ами хелай. 100 сомоношам ҳастай. иҷа бо анамхе ваёш ҳастай. комбахтову встреча комбахто. ана бинед чӣ хеле ки гуфтам, агар калонтар боша балшмерка духтагӣ бошан куртоора нархаш мисол 100, 150 ҳам хе мешава. акадомеш ки размериш майда боша ё ин ки остин калта боша ва ё бо камакак арзонан. ма хостам ки шумо тақрибан нархоша фаҳмед. барои аввал инора ба навор гирифтам. шояд ки ягон кас харидор астай дар Тоҷикистон бошед, равон кунед хештабура омада харидорӣ кунанд, ё ки агар дар Русия бошед хештабура равон кунед омада харидорӣ кунанд. и дар якум дарвозаи корвон тарафи оптовияй якум риада анамихе куртои духта мефурӯшанд. шумо бо биёед бохтон аз наздик бинед, мисол тарзи духча, сифати ами материала ҳама тарафа бинед ва баъдан харидорӣ кунед. ана иҷа бинед ҳама намуд ҳаст. чӣ паплин, чӣ ламираж ва ё ин ки комбахт шумо аз инҷо пайдо карда метавонед. хе оро додагиам бо ино пешакои куртара. иҷада бо якчанд подписчи ки мо дар бораи куртаҳои поповзадагии кӯдакона пурсон шуда буданд, марҳамат тамошо кунед дӯстони азиз. 1 солаву 2 сола дам ҳастай. нархошон 75, 70 дам хе сар мешава. бо кадомеш ки сифаташ камакак гулаш камтарай, сифаташ камакак хуб нест ва ё мумкин ки шумо 50 сомон, 60 сомонам пайдо кунед, вале нақстараш амин 75 сомоношай. марҳамат тамошо кунед. бо амхе вай мешава калонтаракош бо 80 сум, 90 сум то 100 барои амин наврасо то 140, 150 сомона пайдо карда метавонед. барои арӯсакҳо боша ҳози агар ба навор гирифта бошам мемонам
барои арӯсакҳо бошад тур тоқӣ дора, бисёр моделҳои хушрӯ доранд ва ё низ ҳастанд. инҷа бинед чолбандак астай. нархҳоиро мутаассифона напурсидам чанд пулиянд, вале агар шумо харидор бошед бо рафта айниқ мекунам. ана марҳамат куртои арӯсӣ буданд даоҷа барои калоно. куртои арӯсӣ дӯстони азиз, ман хостам дар анами манзараи зебо шумода гап занам дар бораи куртаҳои поповзадагӣ арӯсона. агар шумо хоҳед анамон ваёе ки озӣ ман нишон додум, як суратакш буд. поповзадагӣ куртаҳо агар шумо хоҳед, ҳам тоқӣ дора, ҳам тур дора. ваёро аз 100 мисол 70-180 харидорӣ карда метавонед то 400 сомона нархошон. аку вай 400 сомонаш хушрӯ бошай. ина марҳамат касое ки барои наврӯз ё ин ки барои тӯй харидорӣ кардан хоҳанд, тавассути почта мо ба Русия равон мекунем. бори дигар ман мефаҳмонам ки почтаи мо аз 3 ҳафта то 1 моҳа бурда мерасонад борои шумора ва шумо метавонед ки то анамин наврӯзу то ё ин ки тӯётона тайёритона бинед пешакӣ, яъне ки ҳамин қадар муддат да рафта бор мераса. дар видеоҳои оянда бо ман кӯшиш мекунам ҳамаи он дархостҳое ки шумо доред, чӣ дар бораи куртаҳои арӯсона, чӣ дар бораи курпачаву дигарҳо, парда, инчунин бисёр вай мекунанд, дархост мекунанд ҳаминора ба навор гирифта пешниҳод гардонам. иҷа хостум камак анамин гӯшаи ватана пешниҳоди шумо кунам. аз сабабе ки аз дохили мошин ма ба навор гирифтаистам, камакак хира омадай тирезо намедонам, ҳам ҳаво аврай камакак ториктар омадай навори мо. вале ба ҳар ҳол тамошо кунед иҷа пеши сиркай. хулоса дӯстони азиз, имрӯза видеои мо ба поён мерасад. ҳар касе бо мо буд ва то охир видеои моро тамошо кард, ҳазор раҳмат. умедвор ҳастам ки камакакам бошад писанди шумо гашт. хайр, то видео